Салому алейкум ба ҳама он нафарое, ки маро мешиносанд, медонанд. Хезе Авлод, чахер. Рости гап, саволо бисёре баъд чид нашуд, ай дигар группа Хезе Авлод гузаштан. Хай, мақсад, чизе ки шумо фикр мекунед, ӯ хеле буда наметавонад, ки то что ман барои статуси группа омадам. Гап хатоай. Аввалш, ки бачаҳои Авлод иминой барои статуси хичон меҳнат намекунанд, ҳама меҳнату заҳмат барои группаай. Касе фақат хидм бихезм гуфта зур мезана, и группа ҷои хеле реперо нестай, ира ҳаёту набурорем. Баъд дуюмш, ки бо ҳам хеле саволо ҳастай да, мара ҳеҷ ка ба кастет репер кардагӣ нестай. Чизе ки кадам, ҳамаш меҳнати хидмай. Ҳеҷ када бовар накунем, ба худо, во сагам во тема мекунанд ҳамаш. Сабаби омадан, сабаб реп як, ҳамдигарфаҳмӣ, ҳама як гапай, серьёзно, бахилӣ нест дар мобайн. Аксарияти кандашавӣ риштаи дӯстӣ дар бахилӣ худпарастиай. Ӯ ришта ҳеҷ вақт канда намешавад, агар дар байни дӯсто ҳамдигарфаҳмиай. А барои нофаҳмиро ба вуҷуд овардан дар байни дӯсто зури як каса мерасад. Зури кӣ? Зури касе, ки қадри дӯстиро намедонад, ба қадри дӯстӣ намерасад. Баъд ҳама ҳамин як гапа мегӯянд: чӣ ба дао батл Алика Хамелеон гуфтӣ, бо худат Хезе рафтӣ? Гап нест, не ки охи ман Хезе бо группаи пешнав рафтан нестам. Хит кида нашоти айтим ҳам қа гуфтанем, ки ба худо, ман се чор трек дар онҷа запись кардагим, чиста клен, чиста клен, мужик борӣ. Ман дар о группа набудам, ӯво ама дар нашоти ист гузаштанам ягон претензия надорам, ки шумо бигӯен курнамак кардӣ. Ман о дар ягон курнамакӣ накардам. Всё. Баъд чиз дигар гап кардиям, ки ман типа агент бори Хезе омадам. Ба худо, инами ту касе бошӣ набошӣ, инами ҳамин фикр агар нисбати ман дошта бошӣ, ина ту агент борӣ агар биёй ҳамин группа, мардии ҳамин группа раби, мужик, мужикои ҳамин группа раби, ба худо, изо мекашӣ, бирай да ягон ҷо гапи ҳамёра бизанӣ, ҳамёра ягон ҷода танқид кунӣ. Да чиво мужикам, мужик борӣ, серьёзно. На, хай, чӣ бигем бо? Хай, на, бисёри баъд, рости гап, хай, ҳама медонад, ки бисёр намёк додум. Мисол, хизонара ҳарчи мегуфтум дар репо, мисол, и ҳақиқат аё буда михел темо. Не ки дар ҳаёт одам моменте мешавад, ки одам хиёл мекунад дар раҳи ростай, хиёл мекунад дар раҳи ростай, хиёл мекунад ҳама чиста адушӣ рафтестай, чиста ништяк рафтестай. Не ки баъд мефаҳманд, чӣ хелай переворот, ништякай ку. Хезе Авлод, ба худо, бошӣ ҳама вақт, бачаҳако, зинда бошед. Ман боварӣ дорам, ки шумо мада бовар доред, ҳама ништякай. Ман пастараца мекунам. Ина ҳамкорӣ қати Фрибойс, группаи Фрибойс. Ина бачаҳако инамҷа меоем, камкам текст менависем. Инамҷа Блекбакс аст, бо ина мерем, ҳамкорӣ мекунем қатишон. Ҳамун чӣ бародарое будан, ҳамаш якҷоя. Ну, кадоме ки ай пушти реп аймакан, хуб шикан, барое ки ӯ ай пушти реп қатима будан, значит, рафтан, рафтан, рафтан. Марама интихоб кардам, то бисёр гап назад, хова биза баъду маҷақидим гарда қатри ноқуша парто надораду ту тарбе. Ҳе, Хезе Авлод, хубай бте мен ту бояд нагӯи интихобум бадай, вақте ки ту мара наметонӣ фаҳмида, ки ҳама садай ма задам фикри ақидаи гову гӯспанд дорам аз каракаш. Ма медонам, ки мардай, ки молай. Ту мора мебинӣ дар хубай баланди репи якта хидада. Ябор савол те чиай рақами як надари дар репи тоҷики мо, суръати мора бихӯед, ки зидди вируси мо даша қувват намекуна иммунитетат зеби ҳама дорад ҳурреп. Агар ки ба саводи ту қатима боши, фикр ки тайми авлоди лавозимоти ҷанги мо даи соа маҳорат не барои ту бабло, барои мо адолат. Дахолат накарда кормо надорем дасти кормо, мо ҳама як авлод, намеғалта дасти кормо. То барои мо дар навбати аввал дӯстиай. Ихезе Авлодай, и репи тоҷикиай. Э Мақсад намхали гапи чап, дар студияи Фрибойсем. Бачаҳако, обод бошен ҳама каса. Акай Далер, ай Тоҷикистон ба Москва, Хатлон Про, салому алейкум, братан, обод бошӣ ҳама вақт.